Assalomu alaykum va rahmatullohi barodar aziz, xush omaded ba kanali мо. Велосипеди фурӯшӣ бародаро, нархаш 1400 сомонаш мегӯянд. Велосипед ҳама чизаш ҳаст. Сигнал диктатура, насос, овхрак, скоростной велосипед, ҳама чиз дорад. нархаш 1400 сомон мегӯянд. касони харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед. мумкин камакак муомила шавад. велосипед беҳад велосипеди хубай. ёшам кор мекунад. ҳама ягон ҷус маъиб нест. ҳамаш кор мекунад. велосипед навай. пеш 3 шесрана дора, қафо 7. мепӯшед бо падарка.